Всем, всем, всем ассалому алайкум. Ҳама ба ассалому алайкум. Мо дар прямой эфир ҳастем. Агар якумин бор бошед дар канали мо, ҳатман тугмачаи подписаться ро пахш кунед. Имрӯз мо бо шумо дар забони русӣ гап заданро ёки ҷумла сохтанро меомӯзем. Яъне дарси мо ҳамин хел номида шудагӣ аст. Ин дарс бениҳоят дарси машҳур аст, зеро ки қариб 2 сол мешавад, ҳамин темаро мо ба пеш мебарем ва ин албатта барои бисёриҳо маъқул аст. Барои прямой эфира боз ҳам бисёр одам тамошо кардан бояд чӣ кор кунед? Тугмачаи лайкчара пахш кунед, то ки боз ҳам бисёртар одамо прямой эфири моро бинад ва забонро омӯзад. Ҳамаш бепул барои шумо аст. Хуб, пока что все в норме. Свет прямо полностью, да, мне лицо базадест, да? Вот так. Хуб, камакак интизор мешавем ва вақте ки ҳама даромадан, инаш бошад, агар сал истарак бояд истода. Чӣ гуфтем? Ну, тут у меня вот это, как это называется, вот это, якаминҷа лазер бар ин свет астае, ки прям ток мешает, но ягон польза нет. А, кстати, звук чӣ хел? Звук чӣ хела? Хоб, звукам нормально, по сути, ҳама нависта истодааст, комментариҳо ҳаст, значит, мы можем начинать, да? Или ещё немножко подождем, чтобы дигарон низ дароянд? Ман ҳозир гелак видео мекунам ва Телеграм равон мекунам, чтобы аз Телеграм моро бинанд, дароянд, бинанд. Хуб, мо прямой эфирро сар кардем, ҳамаи шуморо интизор ҳастем. Хуб, ин рекламача дар Телеграм буд, ну, чтобы бисёртар одам дарояд, боз ҳам интересно мешавад, поверьте. Что мекунем, что мекунем, чӣ кор мекунем дар ин дарс? Ҳозир ман презентатсияро подключить мекунам ва дар он ҷа ибораҳо бо забони тоҷикӣ, русӣ нависта шудагӣ аст ва онҳоро мо аз забони тоҷикӣ ба забони русӣ, аз русӣ ба тоҷикӣ ҳар хел тарҷума мекунем. Яъне ман вариантҳоро нишон медиҳам, шумо вариантҳои худатонро дар комментария менависен. Албатта, комментариҳои шуморо мехонем ва ҳамин тавр хулас меомӯзем. Хуб, 60 нафар. Хуб, рафтем. Звук зурай, созай. Салом алейкум, салом алейкум, ва алейкум ассалом. Всем ассалому алейкум. Хуб, звук нормально, все нормально, да? Вот метавонем, ба фикри ман, ки сар кунем. Ну, ман худам специально светора у тараф кардам, чтобы прям лицо ба задаиста и бисёр тез монда мекунад, агар ки инора у тараф кунам. Ба ҳамин хотир мумкин качество сал безеб бошад, сал сиёҳ нишон диҳад, но зато долго мере, долго прямой эфир давом мекунад. Агар ино прямо дар лицои ман бошад, агар чашмда мезанад ва тез монда мешавам. Мақсад ки прямой эфира баъд зуд тамом кардан лозим мешавад. Ба ҳамин хотир, хоб, я запоминаю старую историю и хороший перевод. Давайте по-таджикски. Бомба, все четко. Все, все, начали. Сар мекунем. Сейчас, подождите. Хоп. Ага, вот так, вот так и вот так. Да? Думаю, уже всем видно, да? Ҳамада маълум аст. Сейчас немножко еще, еще немножечко, немножечко, немножко. Чтобы что-то телефони ман шах шидеста. Все, да, все видно, все видно, все видно. Комментариёро ман хондаистам ва презентатсия маълум аст. И да, щас, щас, секундочку, щас. Давайте тогда начинаем. Номи прямой эфири мо: дар забони русӣ ҷумла сохтан ва гап заданро меомӯзем. Инро бисёриҳо медонанд. Ҳозир гуфта гузаштам, барои одамое, ки нав омаданд, гуфтанӣ ҳастам, ки мо ибораҳоро аз забони тоҷикӣ ба русӣ, аз русӣ ба тоҷикӣ тарҷума мекунем. Имрӯз дарс совсем дигар хел мешавад. Пештара бар ине, пештар бисёртар ҳама ибораҳоро бо луғатҳо нишон медодам ва бисёриҳо ба сахт осонӣ мекард, просто тарҷума мекард. Ин дафъа ибораҳои мушкил, ибораҳое, ки бисёраш словарь надорад, яъне бе словарь просто тарҷума мекунем. Начали. Хуб, якум ибора ҳамин хел аст: мо мехоҳем истироҳат кунем. Хуб, хато накунам, луғат дорад. Да, луғат дорад. Истироҳат кардан ин мешавад отдохнуть, отдохнуть, отдохнуть. Мо мешавад мы и мехоҳем мешавад хотим, аз глагол хотеть гирифта шудагӣ аст, яъне шакли ҷамъаш дар бо ҷонишини мы меояд хотим. Ана ҳамин сета луғатро бояд шумо якҷоя кунед ва дар поён нависед дар комментария, ки варианти шумо чӣ хел аст. Ман комментарияро мехонам, ҷавобро, яъне ки дуруст меёбад, мегӯям. Давайте, давайте, начинаем, давайте, давайте уже. Все, начали, начали, ребята. Вариантҳоро пешниҳод кардана сар кунед, яъне шумо бояд ҳамин ибораи тоҷикиро ба русӣ тарҷума кунед бо кӯмаки луғатҳо. Да, конечно, лайк бепул аст, бизанед лайкат, чтобы бисёртар одамо бинанд. Хоб, я хочу отдохнуть. Нет, золотой тигр, смотрите, агар уже удалить кард. Мы хотим отдохнуть. Ага, о, даст номаш. Ага, Усманджан Мурадов, мы хотим отдохнуть. Ага, ну да, тут все там несложно. Прям, прям и вообще чизи содда аст, ба ҳамин хотир, думаю, ҳама дуруст ҷавоб метиҳад. Ёфтам, о, ёфте, ёфте. Хотим, да. Хотим мы отдохнуть. Не, ну, ну тут я хочу выходной. Нет, я хочу выходной, это совсем другое. Я хочу выходной, ман истироҳат мехоҳам. Но тут говорят, что ман истироҳат, мо мехоҳем истироҳат кунем. Выходной вообще совсем другое. А просто дам гирифтан дигар чизай. О, просто дам гирифтан мешавад отдохнуть, отдыхать. В этом случае дар инҷа отдохнуть-ро мо истифода мебарем. Хоб, мы хотим отдохнуть. Ну да, я думаю, все уже нашли. У всех правильный ответ. Все, значит, вот. Вот, мы хотим отдохнуть, да. Ну, почти ҳама дуруст ҷавоб додан. Ну, якчанд нафар я мондан или там еще что-то добавили, там расслабиться и так далее, выходной. Но остальные ҳама дуруст ҷавоб додан и вообще гап нест. Молодцы. Хоб, бинен, лишний саволҳо фақат баъд аз тамом шудани дарс аст. Ман дар вақти дарс, чтобы фикротон ҳар тараф наравад ва чӣ нашавад, ман ҷавоб наметиҳам. Фақат ҳозир дарс шуда истодааст. Ҳамин хел дарси забони, яъне дар забони ҷумла сохтан ва гап задан. Так что, пожалуйста, лишний вопрос дар кор нест. Ждите, агар шумо савол дошта бошед, интизор бошед. Охири прямой эфирда саволотонро метиҳед, марҳамат, ман ҷавоб метиҳам. Хуб, оё ман метавонам бо корти кредитӣ пардохт кунам? Бе словарь, яъне словарь надорад. Прямой шумо, прямой шумо ҳозир ҳаминро ба русӣ бояд тарҷума кунед. Я хорошо знаю русском языке. Ну вот, агар хорошо, если бы хорошо знали, вы бы так не написали бы. Хоб, зинда бошед, брат, саломат бошед. Хоб, оё ман метавонам бо корти кредитӣ пардохт кунам? Оё ман метавонам бо корти кредитӣ пардохт кунам? Ҳамин русӣ ба чӣ хел мешавад? Русӣ ба ҳамин чӣ хел мешавад? Мо чӣ хел мегӯем ба забони русӣ ҳамин калимаро? Бе луғат, луғат надорад, прямой тарҷума кунем, меҳнат карда накорад. Хоб, давайте, рафтем. Я могу по кредитной карте оплатить? Ага, Усмонҷон Муродов, хороший вариант, брат, нормальный, хороший вариант, молодец, так держать. Ага, можно я оплатить по карту? Не, вот, да, можно я платить, можно я плачу по карте мешаваду, либо просто можно, если хотите задавать вопрос, мешава, но тут используется кредитная карта. Вот, вай кунед, хонен тоҷикиша, картаи кредити гуфта истодааст. Это совсем другое. А я могу по кредитной карте оплатить? Молодец. Хорошо. Дальше, дигарура, вариантҳои дигаро. Могу ли я оплатить через кредитные карты? Ну, молодец, Саид Муминбоев. Хоб, я могу по кредит карте оплатить. Ага. Хорошо. Если агар ягон каса номаша хато хонам, сад узр. Хоб, я могу платить по карту. Лучше плати в наличке. Эй, гапа зур задӣ. Нуриддин, я могу ли оплатить по кредитной карте? Хоб, разве я могу оплатить по карте кредитной? Могу я по кредитной карте оплатить? Хоб, вариантов нормально. Ну, все равно точно ответа надидестам. Ну, хай, меша, бисёрш наздикай. Бисёрш наздики наздикай, но созай. Аз набудан ҳаста. Имрӯз ҳама ибораҳо ҳамин хел аст. Тарҷума надорад. Ну, як чандташ дорад, но основной ш надорад. Барои ҳамин чӣ кор бояд кунед? Кӯшиш бояд кунед. Хоб, бояд фақат шумо кӯшиш кунед. Шумо фақат кӯшиш кунед. Тарҷума карданда шумода мешавад. Як бор, ду бор хато мекунӣ. Но ягон кас лицо и шуморо дар инҷа намебинад, ки намехандад, ки о, Сайвалӣ, о, Муродалӣ хато кард гуфта. Ҳама инҷа омӯхтани даромадагӣ аст. Так что нависен, нависен. И шумода навистанатон ба бисёр кӯмак мекунад, ёрдам мекунад. Хоб, зато мефаҳмам. Молодец. Хоб, я могу по кредитной карте оплатить. Ну, всё. Знаете, что сделаем? Саволҳои лишний баъд аз дарс. Ҷавоби дуруста бинед. Ҷавоби дуруста бинед. Могу я оплатить кредитной картой? Вот посмотрите, у всех вай. Окончание оба хато буд, но в целом нормально. Могу я оплатить кредитной картой? Вот, да, Саид Муминбоев. Вот так, да. Ага. Да, вам можно оплатить. Кстати, ребята, дар ҳаминҷа ман як рекламача карда гузашта меравам. Касе ки мехоҳад забони русиро омӯзад, яъне ба забони русӣ гап заданро омӯзад, мо курсҳои разговорный дорем, не, разговорный клуб дорем, ки дар он ҷа шахсоне ки забони русиро медонанд ва гап зада метавонанд ва мехоҳад гап заниро омӯзад, барои ҳамон шахсҳо. Яъне дар онҷа мо фақат шумо ба гап заниро меомӯзем. Дар онҷа шумо ба грамматикаи ҳар чизоро партофта саратонро гаранг намекунем, фақат бо забони русӣ гап мезанем ва то ки шумо зудтар русиро омӯзед. Барои иштирок ҳамун рақамҳое ки дар экран маълум аст, дидесен, дар боло ҳастай, ҳамунда нависен, дохилатон мекунем. Хоб, э, мардума масхара накун. Ман чӣ кардам, масхара ки кардам? Вообще ҳайрон мешам да. Ягон ҷои масхарагӣ дора ами? Хоб, ман мехоҳам квартира иҷора кунам. Квартираи иҷора кунам ё ки квартира иҷора кунам. Инҷа якта калимаи зиёде аст. Ман мехоҳам квартира иҷора кунам. Яъне мехоҳад квартираро чӣ кунад? Гирад. Без словарь, агар хато накунам. Ё словарь дора? Ой, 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 ой. Словарь надоштааст. Хоб. Я хочу снимать квартиру. Я хочу снять квартиру. Вот молодец. Молодец. Уже ба фикрам экран да баромад, ответ уже диден, а? Ну, шустряко. Гап нест. Ҳеҷ кам не, ҳеҷ кам не. Дальше меравем. Офарин, бародар, раҳмати калон. Хоб, я хочу купить квартиру. Ну, купить — это другое дело, а тут дар бораи иҷора рафтеса. Аҳа, хоб, хорошо. Я хочу снять квартиру. Ну, ҷавоба дуруст ки я хочу снимать квартиру. Я хочу снимать квартиру. Ҷавоби кӣ дуруст аст? Ҷавоби бисёротон дуруст. Акнун ҳозир номи шуморо бугӯм, агар ҳамаи шумо копия мекунад, так что намегӯм, не ки ҷавоби бисёротон дуруст аст. Айнан ҳаминҷа ҷавоби бисёротон дуруст аст. Ну, почти хатогӣ нест, яста яхелода, но агар общий гирем, агар бисёр дуруст аст. Тогда снимай квартиру. Итак, я снимаю, ребята. Поехали, следующий гуфтай. Хорошо, следующий боша, следующее. Ина ҷавоб: я хочу снять квартиру. Да, иҷа гуфтам ку, ҳама дуруст нависа. Ну, больше там 80%тон дуруст ҷавоб додем. Так что арендовать квартиру. Хоб, ман мехоҳам квартира иҷора кунам. Я хочу снять квартиру. Так, беҳтарин. Ҳама дид? Дид. Ҳама хондаиста? Хондаиста. Ҳама чиз маълум? Маълум. Тогда чӣ кор мекунем? Ба следующий мегузарем. Следующий ба мегузарем ва следующий анами хеле бора аст. Акнун аз забони русӣ ба забони тоҷикӣ тарҷума кардан кор. Да, сегодня, чӣ хеле ки гуфтам, мо ба дарс ҳар хел мешавад. Инамина ты выглядишь прекрасно бояд ба забони тоҷикӣ тарҷума кунем. Акнун русиро омӯхта, тоҷикиро аз хотир баровардан дар кор нест. Ба ҳамин хотир давайте стараться мекунем, ки ҳаминора чӣ кунем, тоҷикӣ ба тарҷума кунем. Давайте, жду, жду, жду. Ку тоҷикида чӣ хел менависен? Да, купить ин харидан мешавад, снять ин ба иҷора гирифтан ёки гирифтан мешавад. Ту хеле зебо менамоӣ. О, на, тоҷикиро медониста, шӯхӣ буд. Ну, беҳтарин, беҳтарин. Дидем, дар инҷа ҳам не только шумо русиро меомӯзад, автоматически шо тоҷикиам ба хотиртон меояд. Хорошо, рафтем, рафтем. Ту хеле зебо менамоӣ. Аҳа, ту хушрӯ ҳастӣ. Ту хушрӯ менамоӣ, метобӣ. Да, беҳтарин. Как говорится, базара нет, базара нет, базара нет. Просто красавчики. Базара нет, базара нет, ребята, базара нет. Знаете, базара нет. Молодцы, ребята, реально вы молодцы, просто супер. Ту зебо ба назар мерасӣ. Да, шумо мара гуфтесе, на? Ну, хорошо, давай тоҷикиша нишон диҳем. Ту хеле зебо менамоӣ. Ну, и чизи бениҳоят осонай. Чи, ну, реально вай да, прикольно, хел настроение одам чӣ мекунад, мехезан. Ҳозир бо ҳасте, ҳоли бо ҳасте ибораое, ки аз русӣ ба тоҷикӣ тарҷума мекунем. Ты выглядишь прекрасно, ту хеле зебо менамоӣ. Да, вот. Ман ҳамин касе ҷавоба дуруст мегӯяд, ман намегӯм, ҳамон номаша намехонам, барое ки ҳама ҳамун сразу мебардоранд. Так что чӣ мекунем? Ждать мекунем. Хоб, рафтем. Лутфан маро ба вокзал баред. Лутфан маро ба вокзал баред. Хоб, беҳтарин, ташаккури зиёд. Хоб, бурдан, бинед, отвести ҳаста ва дар ин ҷо гуфта истодааст, ки баред ва шумо гуфта истодааст, яъне шумо гуфта обращаться кардаиста ва барои ҳамин отвезите мешавад. Хоб, ба мешавад на. Почему? Смотрите, ҳаст в аэропорту, яъне дар аэропорт, в аэропорте, яъне в аэропорт мешавад, на вокзал мешавад, яъне Вокзал ба на истифода мебарем, аэропорт ба в истифода мебарем. Хоб, маро мешавад меня, лутфан пожалуйста, и всё, уже чорта луғат доштай. Хоб, лутфан пожалуйста, маро меня, ба мешавад на, хоб, вокзал мешавад вокзал, бо ягон тоҷикиш бошад, агар марҳамат нависед, и баред мешавад отвезите. Хоб, отвези меня на станцию. Ну, пожалуйста, отвезите меня на вокзал. Пожалуйста, отвезите меня на вокзал. Хорошо, отвези меня на вокзал, пожалуйста. Хоб, як хело қафо монде, нав нависеса сообщениеоша. Хоб, дальше, дальше меравем. Ну, як каси дар инҷа чётко ответ дод, намегум ки, неки молодец. Хоб, эфири ман систа. О, барои ҳамин қафо мондагиҳо бадтар навистаеса, ну кӯшиш кунем гузашта чӣ карданда баробари мо. Но бо шахсоне ҳастанд, ки эфира баъд аз тамом шудан сохранить кардан тамошо мекунанд, барои онҳо низ, шумо низ албатта ба худ ответотона фикр карда ҷавоб додан гиред. Хоб, пожалуйста, отвези меня до вокзал. До вокзал, то вокзала мешавад, яъне то вокзал баред мегӯем, ки ада инҷа бошад, дигар худи вокзал баред гуфтесад, ба вокзал. Тоҷикиша хонед, агар русишам аз рӯи ҳавай тарҷума кунед, агар дурусттар мешавад. Барои ҳамин аҳамият додан шарт ва зарур аст, яъне ҳам тоҷикиш ба ҳам. Хоб, моро яксаду чанд нафар тамошо дорад, лайкҳомон бошад агар 40-та будааст. Лайкҳоро занед, то ки дигарон низ бинанд. Лайкам бепул, дарсам бепул. Хоб, хорошо, хорошо, давайте дальше, дальше мерем. Пожалуйста, отвезите. О, реально, я хело чётко ответ додеста. Ё як хелотон зур русиро медонанд уже, ё ки омӯхтаесем, молодец, не ки гап нест, бисёротона гап нест. Пешравӣ ҳаст, медонед, вақте ки мо эфира, ин эфирҳоро мо пеш мекардем, одамо баъзеҳо вообще нависта наметонистанд. Анакнун ҳозир бисёр подписчикҳои активныйам пайдо шудаги ҳастанд ва ҳамун шахсонам бисёрошон уже худ кардаги ҳастанд. Ин чизи зурай, ин уже уровень, ребята. Беҳтарин хондан дар кор, хондед, иншаалло мешавад. Хоб, ҳама навис ответоша, акнун метавонем ҷавоби дуруста нишон диҳем. Кто правильно ответил? Щас ман ответа нишон медиҳам, худатон чӣ мекунед, яъне ответи навистагиатон қатъи сравнивать мекунед, мувофиқат мувофиқ мувофиқат мекунед, ну умуман сравнивать мекунед. Бинед, манам тоҷикиро аз хотир баровардам. И мебинед, вот ответы правильно. Иҷа бисёр аст одамои дуруст ҷавоб додагӣ. Отвезите, пожалуйста, меня на вокзал. Отвезите, пожалуйста, меня на вокзал. Да, иҷа вергулу чизош ҳастай, но ҳастай одамое, ки ҷавоби дуруст дар боло буданд, дода буданд. Акнун чи гуфта намешинам ҳозир, чтобы лишний гап чиз. Вот Зохиров Беҳрӯз, ну, яке аз одамое, ки ҷавоби дуруста додаги аст. Бо бисёр аст дар онҷа, бисёр ҳастанд дар онҷа. Ну, ҷавоби бисёр одамо дуруст буд. Ман акнун ҳамаша гуфта намешинам, як каса гуфтам ҳозир. Ну, уже худотон сравнивать карда бошед, агар диден ки чӣ нависед, ҳамин хел. Хорошо, дальше, дальше, да, дальше мерем. Ҳозир, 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 оли ҳолиам як хело ответошон навистесан охи. Всё. Хуб, рӯзи кории шумо чанд соат аст? О, дар бораи кор рафтест. Ҳамин рӯзи кории шумо чанд соат аст? Хуб, нависен. Ҳамин ибораро мо русӣ ба чӣ хел тарҷума мекунем? Рӯзи кории шумо чанд соат аст? Ку ки чӣ хел тарҷума мекунем, мебинем. Якум яхач о ино да лайка задем, лайка. Телеграм, телеграми мо ҳамин ссылкаш давай дар описании истодааст, бинед, дар описании прямой эфир. Не, дар станция, дар иҷа гап нарафта. Эй, черная любовь, почему ты такая красивая? Какая там, о чем ты, а? О чем тут вообще люди думают? О чем ты тут? Дар бораи чӣ фикр мекунанд? Чироро менависанд? Хоб. Сколько часов длится ваш рабочий день? Спортсмен. Спортсмен? Угу. Сколько часов в день работаешь? Чанд соат дар як рӯз кор мекунӣ, ҳамахел? Ну, дар инҷа рӯзи кориро мепурсад, рӯзи корира. Хоб, сколько часов длится ваш рабочий день? Ой, молодец. Молодец. Ага, ваш рабочий день, ваш рабочий день. Эл, бардор, бардор накунен, чёткай. Угу, Нуриддин. Хоб. В день сколько часов вы работаете? Дар як рӯз шумо чанд соат кор мекунед? Ну, майлаш. Майлаш. Баҳром чӣ гуфтааст? Сколько зарабатываете свой работный день? Ну, это совсем дигар ответ. Совсем. Дар инҷа чанд пул кор мекунӣ нагуфтай. Чанд соат кор мекунӣ гуфтаед, чанд пул кор мекунӣ не. Хорошо? Ух, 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 ребята, вот реально активно ҳастед. Ами 100 нафаре ки моро тамошо дорад, ҳама менависад чӣ? Молодец. Просто тамошо карда нашишта навистанам ин чизи хубае. Хоб, эй, ҷа бовар кунед. Ответҳои чёткара бинед. Ман хондаистам, нагӯед ки вай ответи маро нахондаист гуфта. Ҳаматон ответотонро бовар кунед, хондаистам. Бисёрш дурусте, дурустоша акнун хонда намешинам ва хатогиҳоша мехонам. Сколько часов ваш рабочий день? Хорошо, прям, прям лучше, прям, прям, прям круто, круто. Як хело ҳам як, як 10 бори навистаистам. Хоб, всегда мегӯям, ки вақти прямой эфирда номерҳоро гирифта сразу телефон накунед. Мо прямой эфир даем, мебинед. По-любому ҷавоб дода наметавонам. Хоб, да, ребята, да, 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 да. Молодцы, давайте, нишон метиҳам ответа. Всё, всё. Сколько часов ваш рабочий день? Смотрите, тут реально мана бинед, ҳама ҷавоба дуруст дод. Як хело ҳамин калимаи длится-ро яъне добавить кардааст. Як хело боз якчандта зарабатываешь туда-сюда, но больше одамо ана михел навистагӣ буд. Ин маънои онро дорад, ки бисёрҳои шумо, бисёр аз бисёри бисёрҳои шумо ҷавоба дуруст додагӣ буден ва додаистен. Без ягон помощи ягон хел словарь, да, прямой аз тоҷикӣ ба русӣ тарҷума кардаистем, ҳамин қадар зур ҷавоб додаистен. Ин чизи созай. Ин реально чизи созай, чизи хубай. Хоб, дальше меравем, а? Тайёрен? Дальшеша бинед. Когда вы получаете зарплату? Ина акнун мо бояд аз русӣ ба тоҷикӣ тарҷума кунем. Да, реально, ҳамин хел ҷои зурушам ҳастай. Когда вы получаете зарплату? Шумо чӣ мегӯем тоҷикӣ ба? Ина ҳама медонанд. Реально темаи зур. Ҳамин темаи пул вечно темаи зур буд и зур мемонад ба фикри ман. Так что давайте. Рафтем. Хватит, больше не пишите. Все, ребята, хватит, больше не пишите. Ну да, оставьте, пусть пишет. Просто як хел ҳастанд, ки эфирошон сахт шудагианд и о сари эфир даноли, барои ҳамин о навистан мегиранд. И як хел ҳастанд, ки прямо рафтеса. Касе интернети хуб дорад, бо мо уже прямо секундаш хати тамошо дорад. Як хелое ки как, ну, короче, фаҳмидем. Ин зависит аз связь ҳаст. Барои ҳамин аҳамият наметиҳем. Як хелоро бинед, саволҳои якум, дуюмро ман гуфтаиста. Вақте шумо маош мегиред, вақте ки, не, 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 посмотрите, когда, кай, вот, да, шумо кай ойлик мегиред? Ну, кучаки аст, но молодец, нормально. Хоб, кай маош мегиред? Вот калимаи маош ин реальный тоҷикии адабӣ аст. Кай шумо маош мегиред? Оҳ, ҳама русиро медониста иҷа. Охи, бо чӣ мекунед шумо? Бемалол тарҷума кардесен. Молодцы, ребята. Э, номошно хонда хонда равам. Ҳаме Азиз, Саидмумин, Бахриддин, Спортмен, Шохрух, ҳамватан, Дилшоду, Федяю, Акмал, ҳаматон русиро медонистен. Ҳама дар иҷа 150-та баромадми. Ҳаматон русиро медонен. Диден, чӣ хел зурай, чизи зурай. Барои ҳамин лайкҳоро монен, то ки ман боз мотиватсия гираму пага боз прямой эфирча кунам шумода, боз ҳамин хел ибораро тарҷума карда шинем, гап зада. О, ҳама ай шумо гирифтеса. Это Усмонҷон Муродов, диден? Не, охи, иҷа якта шумо русиро намедонед, ино медонан. Охи, саволи қиин, охи, қиин дишава, киҷо ёбам? Мо русиро надонем. Шӯхӣ, оли ҳаста, қиин дошт. Оли шумо сабр кунем, ман бисёр шӯхӣ мекунам, так что дил ба нагирен, гапа желудка дагирен, чтобы ҳал шава, биромда рава. Хорошо, давайте, давайте. Ҳама нависа шуда, яксуду чанд нафар буд, бо биромада рафта. Бисёруш переводчик. Ки переводчик истифода мебара, телефонаш шах шава. Илоҳим, телефонаш шах шаваду переводчикаш кор накунад. Переводчик истифода набарен, охи, фоида надорад. Кай шумо маош мегиред? Да, ҷавоби дуруст ҳамин хел. Беҳтарин, ёд гирифтаиста боша, ман хурсанд ҳастам. Ҷавоби дуруст ҳамин хел: когда вы получаете зарплату? Кай шумо маош мегиред ё ки шумо кай маош мегиред? Беҳтарин. Ну, албатта, саволи всегда якум меояд. Хоб, омин, омин. Тамом, дальше. О, ҳар рӯз кунед прямой эфир, илтимос. Акнун имрӯз, пага, рӯзи шанбе, якшанбе мо дарсҳои онлайн надорем, барои ҳамин медорам. Дигар вақтҳо мо дарсҳои онлайн ҳастем. Барои ҳамин дарсҳои онлайн мода меоед, бо мо қати русӣ суҳбат кунед, муаллимо қати. Любой вақти холигитонда дар забони русиро омӯзед. Ина номерои телефон дар экран маълум аст барои дарсҳои онлайн иштирок кардан. Хоб, дар як моҳ ду маротиба маош мегирам. Ана ҳамун саволи пештара ҷавобш кӯима мешава. Дар як моҳ гуфтааст, ду маротиба маош мегирам. Одамо ҳастанд, ки тақсим карда метиҳанд ку, ина михел буда. Ин акнун русӣ ба тарҷума кардан дар кор ку. Ки дар як моҳ ду маротиба маош мегира, ҳамунора, ҳамуно ку нависен ку. Мне платят два раза в месяц. Спортсмен, шумо русиро медонем, бироен, равен. Молодец, спортсмен, ҷавоботон зура. Гурезалӣ Раҳматов. Оҳ, ин ҳоли дар снимать квартира да буда оли. Дима Давлатов, Лутфулло. Эй, ҳамин мон, ҳамин саволота, охи, ман ҳамин видео карда гуфтагӣ ҳастам. Агар саволот сахт муҳим бошад, ждать ки прямой эфир тамом шавад, чахчах мекунем, баъд ҷавоб медиҳем саволот. Да, в месяц я получаю два раза. Бинен, пока что ман якта ответи конкретно дуруста дидам, так что стараться кунед. Давайте, давайте, нависен, нависен. Ҷавоб те мне, а меня чӣ фарқ дорад? Ман видео кардаги ҳастам, видеоро бинен, дуруни канала дуромада ҷавоб меёбед. Хоб, ман се маротиба мегирам. Охи, дар иҷа ответиша бинависен. В месяц два раза получается зарплата. Ну, дар инҷа ман гуфтаистааст, ман мегирам гуфтаистааст. Хорошо, гапи 100% дуруст. Охи, в месяц два раза получаю зарплату. О, Хасанбек омада инҷа. Ман ойлик намегирам, баро ки ягон ҷо кор намекунам. Хоб, в месяц получаю два раза зарплату. Ага, я получаю два раза. Ох, вай, ҳарфҳои куҷо ёфтӣ, хеле гапҳора дурусттар кунед. Номатонро нахонам акнун. Шумо кай свадьба будми? Хай, хорошо, биромада рафт. Дута, сета ответи правильно шуд. Се кас конкретно правильно ответ додам. Якумаш спортсмен буд, дуюмаш ки шудамон? В месяц я получаю ха, дигараш, дуюмаш номаш болодамон. Мне платят два раза в месяц. Ага. Дилшод, Саид Мумин. Лайкача, лайкчарака, лайкчарака бизанем. Ами бача зурост мегалам. Лайк ягон чи пул нагирай, шумо ҳами як дастчака роҳӣ мекунед, тамом. Хоб, за месяц дальше. Не, не, бинем, бисёриҳо хато кардесанд. Ҷавоби чор панҷ кас, шаш ҳафт кас уже дуруст ҷавоб дод, дигаро хатои баъди хатои бадай. Ҷавоб те гуфта, мне аз меня чӣ фарқ дорад? Ҷавоб те. Эй, бародарҷонам, ҳамин дуро ҳаминҷа видео ҳасте, калон калон карда. Худаш бисёр видео намебарорам, не ки ҳамон чизо дар видео баровардагӣ ҳастам, тамошо кун. Ков ҳавона меобеша, як бор кофти, ёфти, дигар хотира намебироя. Ҳозир бугум, по-любому хотира биромада мерава. Хорошо, всё, ҷавоби дуруст нафо. Бинед, диден, мне платят два раза в месяц, да, яъне мне платят два раза в месяц, дар як моҳ ду маротиба маош мегирам. Ана акнун ман точно ҳисоб кардам, анамин дхд дшш, хуллас, ҳамин бачаам чанд бор дуруст ҷавоб дадаиста. Номаш номаш неста, барои ҳамин хонда натунистесам. Ман ҳозир ҳисоб кардам, конкретно ҳисоб кардам, нӯҳ нафар ҷавоба конкретно дуруст ҷавоб додан, ҳамин хел навистанд. Но остальные вот дар ҳамин ибора, остальные ҳама почти хато карданд. Ҳамин аз 130 чанд нафар буд, аз ҳамон ҳозир 120 чанд нафар мон, аз ҳамон қавдам нӯҳ нафара ман ҳисоб кардам. Ина боз ҳозир чанд кас, агар копия накардаиста боша, бо дуруст ҷавоб додаиста. Ну хорошо, 10 кас аз яксаду чанд нафар дуруст ҷавоб доданд, дигарро нодуруст. Так что внимательно и чӣ мекунед, аҳамият диҳед, кӯшиш кунед, ҳозир шумодаям мешавад. Охи ҳо, аз они Усмонҷон, шумонаам дуруст буд, ман номатонро дар боло гуфта гузашта будам. Хоб, ҳеҷ кам не мешавад. Ана акнун ина шав, аз тоҷик, аз русӣ ба тоҷикӣ тарҷума кардан дар кор будааст. Аз русӣ ба тоҷикӣ: нам нужна ещё одна кровать. Не, ҳеҷ чизи меня ва мне чизи осон аст, но намехоҳам темаро дигар кунам. Ҳамин ибораро аввал ба тоҷикӣ тарҷума кунед. Видео кардагӣ ҳастам. Ҳамон шахс агар реально хоҳад, худаш мекобад, меёбад. Дар ҳамон ҷа видеои калон аст дар бораи ҷонишинҳо. Да, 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 рафтем. Хуб, рафтем, рафтем, рафтем. Тоҷикиша бояд нависен. Дуруст гуфтед, бояд акнун тоҷикиша ёбед. Тоҷикиша ёбед, тоҷикиша. Аҳа, агар тоҷикиро хато кунем, гуфте, не, шумо хато намекунед, шумо дуруст ҷавоб метиҳед, медонед амира. Хоб, аҳа, не, ман ҳамаро хондаесам, саросима вай наша, зиқ нашавед, ман ҳамаро мехонам. Просто акнун ҳамада ҷавоб номуша намехонам, не ки ҷавоборо мехонам. Акнун тоҷикида ҳеҷ ка хато намекунам. Рафтем, рафтем, гуфтам. Ман просто боз Голоса дидам, ки звук нормальный, нормальный, ҳамаш пока что нормальный. Хоб, 1, 1, 1. 40 минут шуда эфира сар кардагӣ монда. Хорошо, ҷавоби дуруст. Ба мо боз як кати дигаре лозим аст. Диден, не ки бисёро медонисте, ҳамин кровать кат мешудагиша. Ман ҳамин ибораро специально мондам, ки гуфтам, ки ҳамин ягон касе медониста бошад, ки ҳамин кровать кат мешавад. Не ки медонистаги, не, молодец, молодец, медонед. Набинед, қариб ҳама медониста ката ё ки тахти хоб мегӯяд яхелоҳо. Ман ҳамина специально мондам, бовар кунед. Ҳамин хонда шитам, ки ҳамин калима пешам дафрома, гуфтам, ҳамин як монам ку чи чӣ хел мешавад. Но беҳтарин санҷидем, соз. Хуб, дигараш ин ҳамин ибораро мо бисёр истифода мебарем тоҷикиро. Мегӯям, ки ягон меҳмон биёд, мегӯям, ки мисли хонаи худатон ҳис кунед. Мегӯям ку, яъне худатон мисли хонаи худат ҳис кун, мегӯям ку тоҷикии кӯчакида. Ин ҳамин бошад: мисли хонаи худатон ҳис кунед. Русӣ ба чӣ хел мегӯем? О, одамо, куҷо меравен? Наваду чанд нафар шуда мондем. Баромада наравен. Ибораро тоҷикӣ ба аз тоҷикӣ ба русӣ тарҷума кунед. Беҳтарин чиз аст. Хоб, ин хел эфиро ҳамаям намекунанд, так что истифода барен, хонен, ёд гирен. Аҳа, рафтем, рафтем. Инаша намедонам, бародар. Не, медонӣ, метонӣ. Як камтарак ждать кун, ку мардум чӣ менависанд, аз рӯи ҳамоно баъд ягон варианти худта пешниҳод мекунӣ. Хеле тез таслим нашавед. Ҳамин намедонам гуфтагӣ чиз нест, ҳама чиза метонем. Располагайтесь как свой дом, чувствуй себя как свой дом. Молодец, сино, ничего себе. Как с вам свой дом чувствуете? Вы чувствуете как свой дом. Аҳа, Баҳром, и дафъа хато кардӣ, ҷура. Рост шавом, тоҷикиро намедонам. Медонед. Чувствуй себя как дома. Хар, блин, чё-то тут много хато кардесен. Переводчик кат мебурора. Вай, блин, переводчик истифода бурдӣ. Илоҳим, телефоно шах шаваду дига кор накуна. Накун охи. Хеле чӣ буд номи ҳамон бача? Дима Давлатов, аз ман дуруст. О, аз он шумо дурустай. Почувствуй себя как дома. Эй, зура, эй, зур. Чувствуйте себя. Мансури Сайфуддинов, Мансури Сайфуддинов. Чувствуй себя как свой дом или дома там, ничего. А, дом будай. Аҳа, не, мо акнун чӣ мега, ай бекорӣ, мо ай бекорӣ прямой эфир мекунем, аз вақти дар вақти корӣ намекунем ягон вақт. Так что чӣ кор кардем? Рафтем. Аҳа. Хоб, да, аз они ҳаматон дурустай, но нодурустошам бисёра. Хай, бо бисёротон нодуруст навистиесен охи. Хай, майли, биёин, ҷавоби дуруста нишон тиҳам. Дилам сӯхт, бисёриҳо хато кардеса, но бисёриҳо бо дуруста кардеса. Хоб, мисли хонаи худтон ҳис кунед. Чувствуйте себя как дома. Да, Фотеҳ, мана дар охир акай Лутфулло дар мактаби ҳашт хондагӣ? Ҳо, конечно, дар мактаби ҳашт хондагим, мактаби ҳашт. Аҳа, хорошо, поехали, поехали. Любой хел чувствует, да, себя любой хел чувствует. Мардуми мо гапҳои зур доранд, гапҳое доранд, ки харибадай ки. Лутфулло, зангир нестӣ? Ҳастам, ягон духтар нест. Эй худои, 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 худо бахшаде. Оҳ, э, ҳолиам одамо навистеса. Э, ман ай тура хондум, ҷиян, хондум, аз он ту дуруст буд. О, Телеграм, Телеграм, сообщение ҳои Телеграма нишон надиҳад. Шуд. Дальше, дальше бо тоҷикӣ. Эфир да Телеграм кай мешава? Наздикида. Ҳо, биё, биё иҷа, сразу, ой, сразу давом предлагать кардесан зангирира. Оҳо, уна номеро да экрана нависен. Касе шугирай, ман зангир ҳастам, нависен. Э, худое. Хоб, рафтем, бармегардем ба дарс. Хотите погулять со мной? Тоҷикӣ ба чӣ хел мегӯем? О, як хело пештароро навистеса. Сабинаҷонат будай. Мехоҳед бо ман сайру гашт кунед? Аҳа, парень, парень, ты хороший человек. Шахва, вай, вай, шуде, спокойно, а то слишком хандоварӣ шуда рафтеса. Хоб, мехоҳӣ Дубайт барам? Эй, Дубая чӣ кор мекунӣ? Аввал ҳамин Россияро якҷо кунем, ҳамин Русияро ҳамина якҷо кун. Ҳамин чӣ хел бугум? Эне ки ҳама дуруст ҷавоб додаиста. Шиде, бас, эфира бас мекунем. Ҳама медониста. Баста, эй. Оҳо, дуруст тай, дуруст ҷавоб додаиса. Нохи, ман просто интизор ҳастам, ки чтобы ҳама нависанд. Шумо фикр накунед, ки эфира просто кашидаеса гуфта. Манам мехоҳам зудтар тамом кунам. Ягон дама ягон чи на пул мета, на дига чи. Просто ҳама ответ ша нависа, чтобы ягон кас дилшикан нашава, ки ман успеть накардам гуфта. Ман просто интизор ҳастам, ки чтобы ҳама нависад и баробар ҳама равад. Так что ждём. Хоб, аввал Россия, потом таҷик. Ҳо, ҳо, бо ман. Хоб, переводчик накунен охи. Бо синну соли мана мепурсам. Ман 25 сола. Хоб, ҷавоби дуруст да ҳамин. Ҳамаи хеле ки шумо гадат кардем, всё, ҳамин стоп шуд текст, яъне ҳама навистанд ва ҷавоби дуруст ҳамин хела да. Реально, агар гӯем, ки бо ман сайр кардан, ба ман ягон ҷо рафтан мехоҳед, гӯем, яъне хотите со мной, например, ну, погулять. А мисол, дар иҷа погулять омадагӣ, метавонед дигар чиза монед, киноро монед, дигар чиз, дигар чизоро монед. Хоб, так что дуруст аям, ҳама дуруст ҷавоб доданд, барои ҳамин бисёр намеистем. Хоб, могу я это забрать? Бо тоҷикӣ карда накора. О, бо тоҷикӣ карда нако буда. Хоб, да, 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 мне не 14, а 13. О, 13 солаем охи. Хоб, рафтем, инашам тоҷикӣ карда партоен, як як зада партоен. Якнун бисёр шӯхӣ кардем имрӯз, настроение хуб, барои ҳамин вечно хел дарси хел серьёзно кунем намешавад да. Мемонад инҷа. Хоб, саволе ки қиин дате, ха, оле меша қиин, оли сабр, агар ҳам эфир тамом нашава, чӣ намекунем, қиин саволо мешава. Фақат сабр, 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 терпение, терпение, терпение. Эҳе, ҷавобчакаро бинед, ҷавобо зур. Не, ҳама дуруст ҷавоб додаеса, бовар кунед. Фарқи забрать аз брать? Фарқаш дар он, ки якташ бо вай ҳаст. Ҳоли бадтар мефаҳмонам. Хоб, аҳа, аҳа, мумкин ман инро гирам? Ман инро намегирам. Эй, оё ман метавонам инро гирам? Чӣ хел як хело ҳастанд, ки хушрӯ менависанд, а тоҷикира зур неки. О, ман мехоҳам ҳамин ҳама русидон шаваду ва экзаменҳоро чётко супорад. Ҳозир экзамени ва русӣ барои патенту чизҳоям қиин шудагия, барои ҳамин омӯзем. Так что скоро видео мекунам насчёти экзамен супоридан. Хоб, ҷавоби дуруст: инро гирам мешавад? Да. Ваҳ, дар инҷа рафт. Могу я это забрать? Инро гирам мешавад? Ми гӯем, агар чӣ мешавад? Хоб, чӣ хел ҷуръат мекунед бо ман ин тавр гап занед? Ёки гап задан багӯем, агар тоҷикӣ кӯча кунем. Чӣ хел ҷуръат кардӣ, ки бо ман хел гап заден? Гап задан ба мегӯӣ ку, ҳамин хел. Чӣ хел ҷуръат мекунед бо ман ин тавр гап занед? Чӣ хел ибора қиин да гуфтӣ, ина бигӣ, ина қиин боша, ина. Агар лутфо зан нагири, ҳоли ёши. О, ҳамин бисёро мегӯяд, ки зан нагир, пушаймон мешӣ, мега. Ҳамин зана гирифта ба пушаймон шудан нако, чем нагирифта пушаймон шудан. Да иҷа авқот кардан да одам нестай. О, хая, хело акнун ина ибораи қиин да ку, тарҷима кунед. Видео дар бораи экзамен, ну, пока фардо кӯшиш кардесам, просто баъзе чизҳоша ҳоли 100% наёфтагим, барои ҳамин. Ты как сможешь со мной так разговаривать? Стрис, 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 страс, спортсмен. Как ты смеешь так со мной говорить? Ничего себе. Друг мегазан бигӣ. Ҳо, мегирем, мегирем. Туйда ҳаматона ҷиғ мезанам. Как себе позволишь так со мной разговариваешь? Усманҷон, так не пойдёт. Нодуруст аст. Хоб, прямой эфир кай фаҳмем, ки шумо кардани хастед? Мо дар Телеграм вай мекунем, эълон мекунем. Барои ҳамин дар Телеграм чӣ кунед? Подписаться кунед. Ссылка дар Телеграм описании ҳамин прямой эфирда аст. Хоб, как ты смеешь так со мной разговаривать? Базара не, Сайдмумин, молодец. Как вы можете со мной так разговаривать? Алиҷон, базара нет. Пурсед, пурсед. Как вы посмеете со мной? Ҳамин қадар комментариҳо хушрӯ меояд, як комментариҳои дуракс ки меояд ку, прямо ҳамун чашмда меафта, бовар кунед. Ҳамин зиндагӣ ҳамин хелай. Ҳамин 100 чизи хуб кун, дар чашм меафтӣ, мега, як бор кори ганда кардӣ, мега, ҳамунҷа сразу дар чашми ҳамон меафта. Барои ҳамин баъзеҳо, баъзе комментариҳо ҳастанд, ки сразу чашм меафтад, ҳамонда баъд одам настроениеаш мепарад. Так что дар кор нест. Монен ҳамон духтаре кияй, номиш чия, ҳамона Сабинаи чия, монен ҳамона, дозир блок мекунам ша. Бас кунен, дарс, дарс. Хоб, дар иҷа учитель, сколько у вас групп? Дар бораи кадом групп мегӯен? Хоб, как ты смеете, как вы смеете? Баҳром, нодуруст ҷура. Хоб, Носир, как ты сможешь, а как ты можешь со мной так разговаривать? Ну, это тоже вариант. Знаете, тоже вариант. Как ты смеешься так со мной говорит? Хусрав, бахшиш, номатро дуруст хунам. Пишет, а реально я правильно пишу. Как ты смеешь со мной так разговаривать? Федя, да, ты реально правильно пишешь, молодец, ты молодец. Хоп, аҳа, хондаесем, хондаесем, э бача, хондаесем. Как ты смеешь так со мной разговаривать? Ами в Телеграм, да, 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 да. А, да, Телеграм. Сейчас у нас, ну, много группҳомон бисёрай, ҳар хел, ҳар хел курс, ҳар хел дарсҳо дорем, да, барои ҳаме. Аҳа, бо ина ҳама дуруст копия кардана ёд гирифтан, ҳама копиякунира сар кардан. А, хорошо, давайте ҷавоби дуруста нишон диҳам. Ҳамаро номаша бихон, айти хатои, айти дурустай. Акнун гап нест, мехонем. Хондам, гуфтам, ку хато гёра, а так дальше уже копия рафта истохен. Ина худат аҳамияте. Нормально, аҳамияте, ҳаминҷа чӣ қадар копия мешавад. Давайте ҷавоб. Как ты смеешь так со мной разговаривать, а? Вот. Как ты смеешь так со мной разговаривать? Чӣ хел ҷуръат мекунӣ бо ман ин тавр гап занед? Чӣ хел ҷуръат кардӣ, қати ман хеле гап мезанед? Дод назан, мегем ку. Да, вот, Федя, гуфтӣ, ина ҳама копияра сар карданд. Ҳамин барои ҳамин гуфтан дако, барои ҳамин ман номотон намехонам. Одамои правильно навистагира хондум, дарахт дарахт мешава. Барои ҳамин давайте. Эҳо, иҷа тамом шуда эфир, прикиньте, ребята, ваёмо иборамо тамом шуда. Араи ҳамин подписаться пахш кунем, подписаться ва ихел мекунем, ман бармегардам. Ихел подписаться чара пахш кунем, подписаться чара, кнопкачаи подписаться ҳасте, баъд кнопкачаи лайк ҳасте, ки ҳамаш бепулай. Мо аз ягонтаи шумо пул намепурсем барои ягон чиз. Хуб, прямой эфир, прямой эфири дарси инеми қадар буд. Ибораҳо намонд, барои маҷбур ки тамом кардем. Чӣ кор кунем акнун? Ака, чӣ ба Телеграм тинҷа, ҳеҷ гап нест. Телеграм тинҷ нест, Телеграм да вообще гап бузор бисёр ай мекунем. Хоб, чӣ хел да иҷа да экран комментариёро монем? Пеш мешидам, хел нашидаиста. Хорошо, даст ба мегирам, аз даст мехонам комментариёра. Э, хат тамом кардем, охи ибораҳо тамом шид. Уҷа акнун боз вай карданда кор, барои дальше продолжить кардан ба боз ибора добавить карданда кор, ва пока что ибора тайёр неста. Учитель, вы знаете, кто такой Софиалло? Откуда он? Ин номи ягон каса, номи кия? Акай, як дам давом те, илтимос. Гап нест, хорошо. Не, акнун ибора уже не знаю. Знаете что, ҳозир захват экрана ина куштандакор. Хоб, сейчас, подождите. Вай барои эфира боз давом кардан, боз уҷа ибора добавить кардан корай. А барои ибора добавить кардан вақт дар корай, ну, навистан дар кора, что просто так намешавад, шумо медонед амина. Унҷа ибора добавить кардан дар кор. Так что дигар рӯз ма мемонем эфире, ки бисёрта ибора мекунем. Медонем барои чи як соат нашида тамом шуд? Ну, уже 1 соат шуда 59 минут. Барои он ки бисёр ибораҳо вай надошт. Мақсад чӣ буд номаш? Ой, боз чашм бозад. Вай надошт, луғат надошт, барои ҳамин зуд зуд гузашта рафтем. Э, раҳмати калон. Эҳе, ҳоли нависесад номи Телеграм. Биёед, ҳаминҷа бо ҳозир менависимша, ссылкаша мемонам. Кор мекарда бошад ссылка дар ҳаминҷа прямой, агар ки монем, ҳозир мемонамша ссылкара дар ҳамин комментария, метавонем копия кунем. Дар таги ҳамин прямой эфир истодасту. Чи, э, кор намекунад? Не, кор мекунад. Ина закрепить карда мондам, дидести? Ина боло давин, ина закрепить карда мондаги, Телеграм гуфта дар болош пахш кун. Дуро, ҷура, дуроен. Дар ҳамуҷа прямой эфирора чӣ мекунем, хабар мекунем. Ҳозир ман нишон метиҳам шумода, мо чӣ хеле ваё дорем, ну, Телеграмда мо чӣ коро мекунем. Ҳозир як минута, шумо ман нишон метиҳам. Телеграм чизи хуба, бовар кунед. Давайте, пошли. Захват экрана, закончить. Хоб, ина Телеграми мо. Смотрите. Ибораҳоро дидестен? Ибораҳора. Ибораҳоро дидестен, ибораҳора. Ҳар рӯз ҳамин хел ибораҳо мекунем. Номи Телеграму мо ина Школа Ле забони русӣ. Ана хел нависед, англиси қати Школа Ле нависед, ага меброд. Дидестен? Хуб, аҳамият тиҳен. Ана англиси қати Школа нависен, ага ёки описание ҳамин прямой эфира бинед, дар комментарияшам закрепить карда мондагӣ Телеграми мо. Диден, ҳар рӯз ҳамин хел ибораҳо. Ина ибора. Имрӯз 25-ум, ина 24-ум, инами 24-умда. Бинем, 24-умда якта ана ҳамиқа дар ресторан, в ресторане, дар тарабхона ибораҳо ва поёнтар меравед. Акнун 24-ум буд. Боз ина дар бораи чӣ хел, чанд пул меҳисад, пула тақсим кардан. Боз ина, яъне ҳамин қадар ибора рӯзи 24-ум партофта шудагӣ. Имрӯз 25-ум. Ана акнун 25-ума биред, чӣ хел ибораҳо партофта шудагӣ аст. Хоб, ҳозир наздик мекунам. Смотрите, чӣ хел наздик мекардам. Ина намешава, ӯ бача, намешава. Телеграм хел калон карда. Ҳа, бача, намешиде калон карда. Ташаккури зиёд. Диден, ина 25-умда, диден, 25-умда бо чӣ қад ибора партагӣ аст. Ва дар инҷа ман имрӯз эфир мешава гуфта, соати 8-та гуфта будам ва ссылкашам мондам ва дар иҷа инишам мондам. Так что чӣ кор каранда кор? Просто Телеграмда подписаться кунед. А инҷам ягон кас аз шумо пул намегирад. Ина бинед, болода, болода бо чиҳо ҳаста? Тесто ҳаста. Ина диден, 1200 кас уже кор кардагӣ, 4000 одам тамошо кардагӣ аст. Ина тестора кор мекунед. Хоб, чӣ мешавад? Рафтан, идти или просто иди будааст, пойду, иди будааст, иди, рав. Хоб, фикр кардан, принять, помнить, подумать. А дидем, тесто ҳаста, тестора кор мекунад. Ина михел тестора кор карда рафтан мегиред. Хуллас, Телеграмам яке аз чизҳои беҳтарин барои шахсоне, ки мехоҳад зуд омӯзад. Хоб, в общем, ана михел гапҳо. Саволҳо набошад, ба ҳама ташаккури зиёд, ки эфира то охираш тамошо кардед. Ровно як соат шид эфира сар кардагӣ монда. Рӯзҳои наздик мо боз бармегардем. Всем спасибо.